Ба номи он ки дил кошонаи ӯст, ба номи он ки дил кошонаи ӯст, нафас гарди матои хонаи ӯст, ба номи он ки ҷонро фикрат омӯхт, ба номи он ки ҷонро фикрат омӯхт, чароғи дил ба нури ҷон барафрохт. Салому дуруди бепоён нисори якояки шумо, забономӯзони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Ҳамаи шуморо ба эфирдарси навбатӣ, ки ном гирифтааст New Grammar Time to Lesson 5, хушомадед ва хайрамақдам мегӯям. Hello everyone and welcome to дунёи забонҳо. Хоб, дарси гузашта дар бораи be subject pronouns, яъне ҳамон verb to be ё ки феъли будан ва ҷонишиниҳои фоилиро гирифта будем ва барои шумо ваъда дода будем, ки дар дарси оянда дар бораи демонстратив, ҳамон ҷонишинҳои ишоратӣ суҳбат хоҳем кард ва иншоаллоҳ имрӯз дар ин бобат суҳбат хоҳем кард. Блекси, салом ака, якум лайк айман, ташаккури зиёд. Ва алайкум салом, хуш омадед, Блекси. Блекси, шумо пеш дар мо обуна набудед ё ки ягон нафари дигар боша? Имрӯз 10-15 дақиқа пеш як нафар обуна шид, Блекси номаш буд. Ё вай дигар одам аст, ё ки шумоед? Дилшод Эҷе, бори дигар салом, муаллимҷон. Ва алайкум салом, хуш омадед. Дуюм лайк айман, ташаккури зиёд барои лайкотон, барои омадантон. Хоб, як лаҳза. Хоб, бори дигар хуш омадед, дӯстони гиромӣ. Лекси, ман ай моҳи Рамазон ба шумо ошно шудам, обуна ҳастам. Фаҳмо, шояд алай дигар нафар боша, ягон нафар дигаре шуда. Дар ин ҷо масалан якчанд, вале ини шумо расм надорад, бо дар ҷа як кас дига 20 дақиқа пеш обуна шудагия, шояд дигар нафар ала. Хоб, ба ҳар ҳол ташаккури зиёд барои обуна шудантон. Дилшод Теҷо, хуш бошед, муаллим. Басир 91, апай Басир омадан, чорум лайк. Ташаккури зиёд барои лайктон. Апай Басир, комментариҳои каналтонро барои чӣ маҳкам кардем? Нав видеои охиронтонро дидам, Абдулбасир шеър хонда, гуфтам ягон лайк, гуфтам чӣ кунем, ягон коммент бинависем, ки нигаҳ мекунам маҳкам. Агар ҳаминҷа бошанд, овози моро шунидиста бошанд, Абдулбасир, мошоалло, беҳтарин. Аймода ҳазор бор, ҳазор бор, ҳазор миллион бор забони русиро хубтар медонанд. Беҳтарин, машоалло. Мо даъво мекунем, ки медонем, не ки аҳсан, қанзанан, офарин. Дастархони зебо, салом ба ҳама. Басир 91 пешинаҳоша маҳкам кардам. Пешинаҳоша маҳкам кардам. Дастархон зебо, панҷум лайк. Салом ва алайкум салом, хуш омадед. Ташаккур барои лайктон. Дилшод ТЖ, хуш омадед, апай зебо. Басир 91 ин видеоро YouTube маҳкам кард. Не, ваёшам ба фикр маҳкаманд. Вай видеотонам ба фикр маҳкам, роз кия бор бинем. Ина ёшам маҳкаманд. Апай Басир, комментариё ба фикр ҳамаш маҳкаманд. Хоб. Ишам маҳкама. Хоб, ки бошад? Дар ман набаромад ку дастархон зебо менависад Дилшод ТЖ, апай зебоҷон, калидетон куҷо шуд? Калидатон куҷо шуд? Бе калид чӣ дан? Чи дастархони зебо? Black Sea. Ман дидам, ки подписчико ту нестам, баъд отписаться кардам, айсар подписаться кардам. А, фаҳмо. Ман ростӣ маҳкам кардам, чӣ ман бо ҳушон кардам. Ваёшам маҳкам карда будам, тиче сабабашро медонед. Хоб, фаҳмо. Устод, чува калиди маро гирифтед? Ман нагирифтам калиди шуморо. Дастархони зебо, ман калиди шуморо нагирифтам. Ҳа, чокати зебоҷон бе калид нав дида. Ба ростӣ ман калиди шуморо нагирифтам, ҳозир ку бинам. Ман нагирифтам, ё худтон биромадаги, ё ки намедонам чӣ гап шудаги. Ҳамин калидам мегӯям ба филм зарар дорад. Ҳамин хеле апай Басир. Ба ҳамин дастархон зеборо калид битем, натем. Калиди мара гирифтен, устод. Тез битен, ки шикоят мекунам, агар не. Хоб. Коми апай Басир агар иҷозат битам, метемад калида. Мегӯянд зарар дорад калид ку. Тиче мурдум ай хандара, смайлик намонум гуфтам, ба зур истодам. Барои чи? Барои чи хандара мурде? Дастархони зебо, 100 доллар штраф. Эҳе. Бугӯ ҳам 100 долларе ки дорем мегиреш? Хоб. Апай Басир, ягон гапи хато задам, ита мегӯи хандиде. Хо тиче и зебоҷон хоҳари мая, апаш дар вақташ чёрный пояс дошт. Хоб, бутемашала, ҳоз як дақиқа. Ку дастархони зебо? Ягон чи бинавис ку, ака ба хотири апай Басир калида додистем, агар не ҳамон штрафа ба гардан мегирем, калид наметем. Ба хуби тем. Хоб. Хоб, Дилшод ТЖ, апаҷони зебо, табрик. Чақ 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 чақ. О, як панҷ-шаш нафар шава, баъд сар кунем. Як хай панҷ нафар шида. Дилшод ТЖ, агар иҷозат боша, як дақиқа ё 2 дақиқа сабр кунем, ку ягон нафар дига ки мея. Дастархони зебо имрӯз хеле Дар сообществоашон намондан, ба филм калидшон нагирифтем, ба ҳамон хотир қаршон карда буд. Хайна калита додемтон. Ку бо Блекси барои дастгирӣ. Ман имрӯз ба дигар телефони подписаться кардам барои дастгирӣ. Фаҳмо. Очам 6 духтар дора, язнаҳо меган хуштоманам террористай. Духтароша зада намешавад. Фаҳмо. Хоб, ина дастархони зебора калича додем, аки навс дар сообщество гузошт. Як ду дақиқа дига сабр кунем. Майлиш муаллим ба чахчах ман апаи зеборо табрик кардам. Хлопат менам ку хлопат менам. Ман кӯдакон дар берунай камкам медурам. Фаҳмо. Дунёвор салом, салом алейкум, созакен, тинҷакен, ҳама каса. Ва алейкум салом, шукри Худо, хуш омаден. Дунёвор Дилшод ТЖ смайлашро мондан намехоҳам барои ҳамон. Фаҳмо. Ташаккури зиёд ки эҳтиром мекунед, намемонед. Ман рости зарарошам намедонам, ютуберам нестам ки бигем мутахассиси соҳаи ютубам нестам, бидонам ки барои чӣ зарар дорад, сабабаш дар чие. Лекин баъзе аз блогерҳо мегӯянд ки зарар доштае. Ҳатто як рӯз 31 соатам кам шид, намедонам сабабаш ҳамон буд ё дигар чиз буд, ба ростӣ намедонам. Карантин буд, баромадан дига намедроянд. Ҳоли шом нашида ҷои шумо дар Пайбасир? Мақсад торик нашида? Даи торикӣ? Чун тоқан ё қатъи аз на? Хуш омаден, акай Муҳаммад. Саломат бошед, муаллимҷон. Ташаккури зиёд. Дила кушод бигӣ, тиче бо смайликам, бо смайликам, бе смайликам баракатша метиҳад. Бале, иншоалло. Хайр ки устодам хе мегӯянд, ҳамун апаи Шаҳло устод зад дигар муаллимаам хе мегӯяд. Хоб, дарси туркирам доден устод? Дарси туркӣ буд, наомаден. Дар аввал гуфтем туркӣ ташкил кунен, ташкил кардем, наомаден. Апаи Басир буда дарси туркӣ, Дунё Ворлд будан, Блек Си будан, Дилшод ТЖ будан. Хоб, бо кӣ буд? Акбар ТВ, агар ҳаминҷо бошанд, Акбар ТВ буд. Дарс нашуда, як камтар суҳбат шид. Аз пагоҳ соати 8 оғоз мекунем. Аз пагоҳ соати 8. Шояд ним соат ё 40 дақиқа давом кунад. Яъне то кӯшиш мекунем ки намози шом вақташ нагзарад барои бародаро. Хоб, дер шид, чун нигоҳ дорум айтреза. Манам фаҳмидам ки смайл зарар доштааст, барои ҳамон намемонам. Саломат бошед. Шукронаи Аллоҳ меҳрубон бародари азиз, хуб ҳастам бародар. Басир намедиҳад, ҳо зебоҷон, уҷарам биё калид метиҳад тиче. Туркидам биё ҳатман. Да ман набаромад эфир, чуа? Чун баъзе вақт намебирояд ки ӯ чизо огаҳӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд, уведомление. Комментҳои ман маҳкам. И дӯстора Худо додай. Тамоман тов намехӯранд. Канали мо дар 320 рӯз кардем. Иншоалло оста оста мешавад иншоалло. Смайлики хандаша ва дигарша ба ҳарфҳо нависед. Хандара ҳа-ҳа-ҳа нависед, қарсакҳоро чахчах нависед, ки соатҳои муаллимҷонро кам накунем. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Чахчах ба филм зиёд ҳибат шид, ягон кас агар ба хотири дарс биромада бошад, боз мебурояд. Чо кунем, дарси сар кунем, ягон кас эфир ба филм часпида? Эфир часпида ё ки дар экрани мо ҳам хел часпидагӣ нишон додааст? Этиче я раги каҷала дорум, яке смайли биравад, ҷанг накунем. Ҳам дастархони зебо ҳамин ҷа, иншолло ки ҳаллаш мекунанд. Дӯстон, эфир начаспидааст, эфир. Овоз ҳаст, экран диёр аст. Дастархон зебо соза. Не созай, ба 391. Эфир созай, муаллим. Хоб, тамом. Дигар оғоз мекунем. Мавзӯи дарси имрӯза demonstratives. Demonstratives. Дар ин ҷо бояд demonstrative pronouns бояд меовард. Demonstrative pronouns. Яъне ҷонишинҳои ишоратӣ. Аммо ба шакли мухтасар овард, яъне demonstratives, possessive adjectives. Яъне ин дигар мавзӯъ аст ва demonstrative дигар мавзӯъ аст. Demonstratives яъне ҳамун ҷонишинҳои ишоратиро дар назар дорад. Хоб, расми якумро нигоҳ мекунем. This is a fabulous, fabulous, fabulous t-shirt. It's great for my friend Anya. Anya. Яъне мегӯяд ин майка, бигӯем ба забони русӣ, ё ки пироҳан, ин майка майкаи аҷоиботе бигӯем, да, ба забони кӯчагӣ мегӯем аҷоибот. Аммо fabulous яъне маънои афсонавиро низ дорад, маънои хеле хуб, маънои олӣ. Яъне дар ин ҷо дар расм аст, шояд ки ҳамон афсонавиро дар назар дошта бошад, яъне майкаи афсонавӣ аст, ё ки хуб майкаи олиро шояд дар назар дошта бошад, масалан. Яъне ин майка, ин майкаи чи аст? Fabulous яъне сифат аст. Исм сифат, майкаи олӣ аст, майкаи хеле хуб аст. It's great for my friend. Яъне вай хеле олӣ аст, хеле great гуфта бузургро мегӯянд. Дар ин ҷо метавонем олӣ тарҷума кунем. Хеле олӣ аст барои дӯсти ман Аня. Хоб, дар расми дуюм мегӯяд what about cousin Stan? What about cousin Stan? Яъне дар бораи, хоб, ҳамин cousin, cousin яъне духтари амаку бачаи амак, камтар ҷумла дароз мешавад. Бачаи тағо ба филм дар баъзе минтақаҳо ҷиян ҳам мегӯянд. Апай Басир, ҳамин cousin дар ҷиян туғрӣ мегирад ё намегирад? Cousin. Дунё World, Дилшод TJ, Time is Gold. Ҳаминҷа бошен, Али Хират. Ҳамин cousin дар ҷиян гуфтан тарҷума кунем, туғрӣ мегирад ё не? Ба хотире ки ман дар баъзе минтақаҳои, масалан, худмон мегӯям, бачаи тоғоира ҷиян мегӯям, мегӯянд ҷиян май. Басир 91 ҷиян, бале. Хоб, туғрӣ бигира, духтари хола, бачаи хола. Бале. Ҷияни писариро мегӯям, ба фикрам. Фаҳмо. Хай, яъне ҳамун ҷиян тарҷумаш кунем, чӣ хеле мухтасар мешавад, ае ки мегӯем духтари амаки ма, бачаи амаки ма, духтари холаи ма, духтари бачаи холаи ма, яъне ҷумла дурусттар мешавад, ба фикрам. Ҷиян тарҷумаш мекунем, аммо дар фарҳанг нигоҳ кардам, cousin яъне духтари холаву бачаи холаро мегӯяд ва бачаи амаку духтари амака мегӯяд, яъне cousin. Ва дар поёнда бо шарҳш медиҳад, мегӯяд духтари тағоира мегӯянд, бачаи тағоира мегӯянд. Cousin. Cousin, бале. Хоб, мегӯяд ин дар what about cousin Stan, яъне мегӯяд дар бораи ҷияна чӣ? Is that a nice shirt? Is that a nice shirt? Яъне оё вай куртаи хуб аст? Shirt, shirt курта мешавад, t-shirt майка мешавад. Shirt курта, пироҳан. Мегӯяд оё вай куртаи хуб аст? Оё вай куртаи nice, яъне хуб аст? Ва дар ин ҷо ҷавоб мегӯяд yes, it is. Бале, ҳаст. Thank you, Brain. Ташаккур, Brain. These are nice sunglasses for mom. These are nice sunglasses for mom. Яъне ин хеле хуб аст, ин хуб аст барои очам. Яъне хоб, мам ҳамон оча тарҷума кунем беҳтар мешавад. Хоб, these are nice sunglasses for mom. Яъне ин айнакҳо барои очам хуб аст, яъне. Ва дар расми дигар нигоҳ кунем, расми 4 мегӯяд and for dad, ва барои падар, барои дада. Ва дар ин ҷо Brain бошад, яъне шояд вазмин шуда, мегӯяд those are cool sandals, яъне онҳо сандали аҷоиб ҳастанд. Сандалро нигоҳ кардам дар фарҳанг, яъне сандалро сандал тарҷума кардиянд, ҳамон чӣ мегӯянд, бастанучка мегӯянд, ё ки яъне патинка, пойафзоле ки болош ҳуй аст, яъне тақрибан монанд ба шламси. Сандал яъне бастанучка чӣ тарҷума мешава бошад? Ба забони русӣ апай басир чӣ мешавад сандал? Дар забони тоҷикӣ нигоҳ кардам, сандала сандал тарҷума кардааст. Ва сандал мегӯяд як номи дарахтам ҳаста. Ҳама рафт, ману апай басир мондем ку. Ба хайр аст. Хоб, сандалӣ, сандалӣ тарҷума шудааст, сандалӣ. Хоб, беҳтарин сандалӣ. And this is for you. Ва ин барои ту аст, Brain. Яъне чизе гирифт ки монда болои аллакай вазмини бад шуд, вай thank you гуфт ки аллакай ғалтид, яъне дар замин. Thank you. Сандали бастанушки, бастанушки. Фаҳмо. Хоб, this, that барои шакли муфрад аст. This, that ва this барои наздик аст, that барои дур. Дилшод таҷи, манам инҷо ҳастам, ҳеҷ ҷо нарафтам. Хоб, беҳтарин. Хоб, this барои наздик, that барои дур. Яъне this is a fabulous t-shirt, яъне ин куртаи майкаи хуб аст. Ва that is for you, яъне вай барои ту аст. Plural, яъне шакли ҷамъ. These are nice sunglasses, яъне инҳо айнакҳои хуб ҳастанд. Those are cool sandals, яъне онҳо сандалиҳои хеле аҷоиб ҳастанд. Аҷоиб, хуб. Кухня Омина ТЖ. Ассалому алайкум, дӯстон, нав ин каналро дидам. Апай Кухня Омина ТЖ, ташаккури зиёд барои омадантон. Ва алайкум салом. Хеле миннатдорем барои омадантон. Зиндаву сарбаланд бошед. Дарси забони англисӣ дорем ҳар рӯз соати 9 ба вақти Москва аз китоби New Grammar Time 2, ва дарси туркӣ дорем ҳар рӯз соати 8 ба вақти Москва аз китоби Истанбул Yabancılar için Türkçe, яъне аз китоби Истанбул. Хуб, дар ин ҷо тӯтӣ мегӯяд, мисли ҳар вақта, яъне we use, мо истифода мекунем this plus a singular verb and these plus a plural verb to talk about people, animals or things that are near. Мегӯяд ки мо истифода мекунем this-ро бо ҳамроҳии феълҳои танҳо, феълҳои шакли танҳо, шакли танҳо, ва these-ро бо ҳамроҳии феълҳои шакли ҷамъ Барои баён кардан, барои гуфтан дар бораи мардум, ҳайвонҳо ё чизҳо. Ҳамон чизҳо, ҳамон ҳайвонҳо, ҳамон мардуме ки дар наздикӣ ҳастанд. Яъне this, these барои наздик истифода мешавад. Ва мегӯяд мо истифода мекунем that plus a singular verb and those plus a plural verb to talk about people, animals or things that are far. Мегӯяд мо истифода мекунем калимаи that бо ҳамроҳии феълҳои муфрад ва those ҳамроҳи феълҳои ҷамъ барои баён кардани, ифода кардан ё гуфтани дар бораи мардум, ҳайвонҳо ё чизҳо, ҳамон мардум, ҳамон ҳайвонҳо, ҳамон чизҳое ки дар дур ҳастанд. Яъне дар дур ҳастанд. Хоб, ин буд қоида дар бораи demonstrative, яъне demonstrative pronouns, ҳамон ҷонишинҳои ишоратӣ. Хоб, look and write this, these, that or those. Мегӯяд дар ҳамин ҷойҳои холигӣ this, these, that, those-ро нависед. Хоб, дар ин ҷо ду ташро худаш кор кардааст. This is a big book, яъне ин китоби бузург аст, ин китоби калон аст. That is a small book, яъне вай китоби хурд аст. Хоб, дар ин ҷо бо ҳам кор мекунем ё ки вақт дорем бо ҳам кор кунем? Агар вақтотон боша, киҳо ҳузур доранд? Дилшод Теҷе, хоб, 7 нафар будааст. Касеро номашон нагирифтем, метавонанд агар хоҳиши иштирок дошта бошанд бинависанд номашонро, ки мо ҳаминҷа ҳастем. Дилшод Теҷе, агар ҳаминҷа бошен, рақами 3-ро нависен, рӯӣ кунед. Рақами 3 чӣ хел мешавад? Рақами 3. Дилшод Теҷе ҳаминҷа ҳастем? Хоб, рақами 4 Басир 91 ҷавоб додан. This is a bike. This is a bike. Бале, дуруст аст. Ин дучарха аст. This is a bike. Дилшод Теҷе, бале, дуруст аст. Ошхона бо бисмиллоҳ, салом ба ҳама. Ва алайкум салом. Хуш омадед ошхона бо бисмиллоҳ. Ва рақами 4. Ошхона бо бисмиллоҳ. Ошхона бо бисмиллоҳ рақами 4. Узр, манам навиштам. Боке надорад, ба хайр аст. Яъне мо дарсҳои пешина вақте ки гуфтем як нафар як нафар менависанд, чӣ хеле ки мардум дер карданд, дигар вақт рафт. Ба ҳамин хотир касе ки ҳозир ҷавоб бошад, тез менависад. Дилшод Теҷе, welcome sister ошхона. Ҳама каса нағз ҳастед ми? Шукри Худо, хубем. Ошхона бо бисмиллоҳ, омода ҳастем ҷавоб диҳем рақами 4. Агар омода бошед, марҳамат. Агар набошед, Black Sea ҳаминҷа ҳастем? Black Sea, thank you sister ошхона. Тичи ҳоли миём, равам биёрам, ай берун дер шуд. Фаҳмом, майлаш. Биёрон Ёсамина Абдулбасира ки иштирок мекунам бо ём. How are you sister ошхона? Black Sea. Black Sea рақами 4. Black Sea рақами 4. War. Ошхона бо бисмиллоҳ, war. War и чӣ калима бошад, нафаҳмидам ростира. Ям агар маъниша бидона, бинависа, хуб мешавад. Ё ки забони олмонӣ бошад. Ошхона бо бисмиллоҳ, дар ин ҷа яъне дар бораи ҷонишинҳои ишоратӣ гап рафтистай. Хоб, Лекси ҷавоб додам. That is a skateboard. That is a skateboard. Бале, дурустай. Хоб, рақами 5. Бу ки ҳастед инҷа? Бахшиши, интернет суст, дертар савол омад. Ба хайр аст, иншоаллоҳ. Дилшод ТЖ дар китоб бузург навистагӣ ҳаст. War plus peace, ҷанг, сулҳ. War. War ҷанг мешава? Дунё World ҳастем. Хуб, Дунё World рақами 5. Дунё World. Кухня Омина ТЖ, these are nice photos. Кухня ТЖ, ҳамон вақте ки are nice photos гуфтен, дигар this намеояду these меояд. These шакли ҷамъ. Ана ин, ҳозир як лаҳза ман чиро кушоям. These навиштаги шумо аз ана ин истифода мекунем. Хуб, диёр ҳаст, нест? These. Хуб, these are nice photos. Чӣ хеле ки ҷавоб додан, Дунё World ҷавоб додан. These are nice photos. Хуб, беҳтарин. Дилшод ТЖ, these are nice photos. Photos. Шакли ҷамъ мегирад Дилшод ТЖ. Хуб, навиштем. Рақами 6. Рақами 6. Марҳамат, касе ки омода аст ҷавоб диҳад. Барои як нафар, як нафар мепурсем. Чӣ хеле ки дар дарсҳои гузашта дидем, камтар вақт мегирад. Баъзеҳо шояд овоз намеравад, баъзеҳо шояд ки мечаспад, баъзеҳо то ҷавоб мекунанд ки дер мешавад. Ба ҳамин хотир касе ки омода бошад метавонад бинависад. Рақами 6. Хонед устод. Хуб, дар инҷо мегӯяд are awful photos. Awful photos. Яъне инҳо суратҳои даҳшатнок бигӯем мешавад. Даҳшатнок, яъне ваҳшатнок, тарснок ҳастанд. Яъне суратҳои безеб бигӯем, да? Those are awful photos. Бале, дуруст аст. Дилшод ТЖ, Дунё World, those are awful photos. Бале, дуруст. Хуб, мегзарем ба тамрини рақами 2. Write is or are. Мегӯяд ки is-ро навис ё ки are-ро навис. Black Sea, those are awful photos. Black Sea, вақте ки those овардаем, those шакли ҷамъ, are шакли ҷамъ, awful хай исмай, photos, photos меояд, яъне s мегирад. Хуб, дар ин ҷо ҷои холигӣ дар тамрини рақами 2 нигоҳ кунем. Verb to be ё ин ки is ё ин ки are-ро менависем. Хуб, аз рақами 2 шурӯъ кунем. Касе ки ҷавоб дорад метавонад рақамша гузорад, баъдан ҷумларо нависа рӯй кунад. Black Sea photos, бале, Дилшод ТЖ, рақами 2. Those are blue pens. Those are blue pens. Бале, дуруст аст, Дилшод ТЖ. Хуб, то рақами 8 касе ки ҷавоб дорад бинависа рӯй кунад. Ёсамин ҳаминҷа ҳастен? Ёсамин, Ёсаминҷон, Абдулбасир, Дилшод ТЖ рақами 3. This is eggs. Дилшод ТЖ, вақте ки this гуфтем, this аллакай are мегирад. Are, are. Дунё World, those are blue pens. Бале, дуруст аст. Black Sea, those are blue pens. Бале, дуруст аст. Дилшод ТЖ, вақте ки these гуфтем, аз are истифода мекунем. Are шакли ҷамъ. These are eggs. These are eggs. Яъне инҳо тухмҳо ҳастанд. Бале, Дилшод ТЖ, these are eggs. Бале, дуруст. Хуб, Black Sea, these are eggs. Бале, дуруст. Дунё World, that is a green door. That is a green door. Бале, дуруст. Апай Сумайяхон, салом. Ва алайкум салом, хуш омаден. Дунё World, those are policemen. Those are policemen. Дилшод ТЖ, that is a green door. Бале, дуруст. That is a green door. Бале, дуруст. This pen is blue. This pen is blue. This pen is blue. Шакли ҷумла дуруст ай, аммо намедонам, кадом ҷумларо шумо ҷавоб додисте. Муаллим, як саволро ҳама ҷавоб тиҳанд, ки ёд гиранд. Фаҳмо, яъне рақами 2, масалан, ҳама, рақами 3 ҳама, ҳамин хел. Хоб, дига намешава, хиҷо ба ҷошон кунем, яъне як тарафша бурда намешавад. Хоб, хоҳиш мекунем, яъне касе ки ҳамин ҷа ҳаст, масалан, рақами 2-ра, яъне ҳар як кадоме ки ҳастем, мисол гап, рақама гузора, ҷавоб нависа, рақама гузора, ҷавоб нависа, фарқ надорад, ки ӯра ҷавоб додан ё надодан. These are computers. These are computers. Бале, дуруст. This is young woman. This is young woman. Бале, дуруст. Хоб, апай Сумайяхон, ҳаминҷа ҳастен? Дар дарси якуме ки омада будем, хеле фаъол будем. Имрӯз дар як эфир ҳамонҷа будем, хостем як эълон кунам, бо гуфтем, ки иншолло дарак доранд, меоянд. Хоб, ҳаминҷа бошен, апай Сумайяхон. Соати 9, чӣ хеле ки медонед, забони англисӣ аст ва боз як, мегӯем, курси нав кушодем, забони туркӣ, ҳар рӯз соати 8. Забони туркӣ ҳар рӯз соати 8. Агар хоҳиш дошта бошед ё ки фарзандотон хоҳиш дошта бошад, ё ки ягон шиносотон хоҳиш дошта бошад, метавонанд соати 8, забони туркӣ аст. That are on old, an old. That is мешавад. Дилшод ТЖ, that is an old CD. Сархон зебо. This is a computers. These are мешавад. These are computers мешавад. Дастархони зебо. Ошхона бо бисмилло. Сумайяхон, welcome. Сумайяхон, фаҳмо, устод, ҳатман медаром. Саломат бошен, ташаккури зиёд. Дилшод ТЖ, ҳаштум, that is an old city. Бале, дуруст. Хоб, дар ҳамин ҷа касоне ки забони англисиро хуб медонанд, як бигӯем, ки чи аст дар инҷо, шояд хатои техникӣ шуда бошад, ки мо хато фаҳмидастем. Дунё Ворд, агар ҳаминҷа бошен, Дунё Ворд, апай Басир 91, Дилшод ТЖ, Black Sea, таваҷҷӯҳ кунед рақами 5-а. Дар рақами 5 demonstrative pronouns ба шакли ҷамъ омадааст, яъне ҷонишини ишоратӣ ба шакли ҷамъ, those, аммо дар ин ҷо policeman ё ҳамун исм бигемш, исм ба шакли танҳо омадааст. Дар ин ҷо, масалан, мувофиқи ин нигоҳ кунем, бояд are гузорем, яъне those are policemen, шакли фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Ман каме саросима шудем. Дар инҷа чӣ будааст? Policeman, policeman. Тамом, фаҳмо шуд. Хоб, Бадахшон ТВ, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед. Дилшод ТЖ, those are policemen. Не, s намегира. Дилшод ТЖ, s намегира, туғри будааст. Яъне шакли танҳош a мегира. Таваҷҷӯҳ накардам. A, яъне a, шакли ҷамъаш э. Хоб, дига ин ручка нест, ин мавза мушака каме каҷала меравад, бахшиш. Дунё Ворд, не, дуруст аст. Бале, дуруст аст, як каме саросима шудем. Хуш омадед, акай Бадахшон ТВ. Хоб, мегзарем ба тамрини дигар. Як тамрини дигар кор мекунем, баъд ба ҳамин хати вақти суҳбат ё ки мегӯем, эфира қатъ мекунем. Look and write questions, then write true answers. Мегӯяд, ки нигоҳ кун ва бинавис саволҳоро, сипас бинавис ҷавобҳоро, ҷавобҳои дуруст, масалан, true answers, ҷавобҳои дуруст. Дунё Ворд, Бадахшон ТВ, дар инҷа ҳам хулиганӣ накунӣ бо. Хоб, ошхона бо бисмилло, камкам фаҳмидосиям. Беҳтарин, хеле хушҳолам, вақте камкам мефаҳмед. Хоб, инҷа мегӯяд, ки чӣ кунем? Саволҳоро нависем, яъне саволҳо дар инҷа нестай. Дунё Ки ту ай куҷо маро мешиносӣ? Хоб, дӯстони гиромӣ, як каме таваққуф кунем, комментнависиро тамрин кор кунем. Хоб, нигоҳ кунем рақами яка, pretty dress, ҳа? Яъне pretty зебо, dress курта, пироҳан. Is this a pretty dress? Оё ин пироҳани зебо аст? Yes, it is. No, it isn't. Яъне вай мегӯяд, аввал саволҳоро нависен, ҷумлаи саволе, аммо ҷавобҳоро ай пеши худтон бинависен, яъне ҷавобҳои туғрӣ бинависен. Дунё Ворлд, дирӯз дар канали акаи Иззатамон ҳамаро ғам дода будӣ. Хоб, Дунё Ворлд, хоҳиш мекунем, тамрин кор кунем. Хоб, рақами ду. Рақами ду, фақат саволҳоро нависен. Саволҳо чӣ хеле ки дар китоб, яъне ҳаст, яъне кадом калимае ки омадааст, ҳамонро менависен, аммо ҷавобҳоро аз пеши худатон менависен. Яъне шарт нест yes, it is бинависен ё ки no, it isn't, яъне аз пеши худтон. Хоб, касоне ки ҳузур доранд дар ин ҷо, рақами ду, се, чор, панҷ, шаш, бифармоянд. Хоб, ягон ҷавоб ҳаст, нест? Дилшод ТЖ. Is this a nice shirt? No, it isn't. Рақами ду. Is this a nice shirt? No, it isn't. No, it isn't. Хоб, бале, дуруст. Рақами се. Is this a good boots? Is this, Дилшод ТЖ, нигоҳ кунем, boots ба шакли ҷамъ омадагиай. Хоб, ҳаматон хеле ки ҳозир рақами дура касе ҷавоб дод, дигар шумо рақами се ҷавоб диҳед. Ҳаматон ҳамун рақами як, ду нависанд, ҳар кас ҷавоби худша нависад. Касе ҷавоб мета, намета, ҳар кас бо ҷавоби худша бинависад. Дилшод ТЖ, дар ҳамин is намеояд, is this намеояд. Ба хотири чи? Барое ки a good boots, a низ намеояд, good boots аст. Good boots, ба хотире ки шакли ҷамъ аст, a дар шакли танҳо меояд. Хоб, рақами сера ай сар нависен. Black Sea, nice t-shirt, don't beautiful. На, ихе намеояд ки Black Sea, don't бо ҳамроҳи феълҳо меояд. Сумайяхон, Сабринахон, is this a nice shirt? No, it isn't. Бале, дуруст аст. Апаи Сумайяхон, ташаккури зиёд. Is this a nice t-shirt? No, it isn't. Дунё World say, are those good boots? No, those aren't. No, those aren't. Ки Дунё Ворд, вақте ки ҷавоби манфӣ медиҳем, дар ҷавоби манфӣ аз ҷонишин истифода мекунем. Нигоҳ кунем ҷавобҳоро дар инҷо, дар инҷо ҷавобҳоро нигоҳ кунем, яъне бо ҷонишин ҷавоб додиса. No, it isn't. Дар инҷо шакли ҷамъ аст, метавонем гӯем ки no, they aren't. No, they aren't, яъне ҳамун aren't навиштагитон туғрӣ аст, фақат дар ҷои those they монед, тамом. Ба хотири чӣ? Барое ки this, that, those, these, those ҷонишинҳои ишоратиян, яъне ишора мекунем, фақат дар ишора истифода мешаванд. Хоб, Дилшод ТЖ, those are good boots. Хоб, не, Дилшод ТЖ, шакли саволӣ, шакли саволӣ are good boots. Апаи Сумайяхон, нодуруст аст. Дилшод ТЖ, нодуруст аст. Дунё Ворд, саволтон, тарзи саволгузоритон дуруст аст, ҷавоба фақат тағйир бидем, тамом. Дунё Ворд, are these cool shoes? Куҷоро рақами сера тамом кардем? Are good boots. No, they aren't. Апай Сумайяхон нодуруст ай. Are. Дар инҷо бояд ки ҷонишинҳои ишоратӣ истифода шаванд. Ҳамон demonstrative pronouns. Dunya World, are these cool shoes? Yes, they are. Хоб метавонем yes бигӯем, метавонем no гӯем. Хоб, дуруст. Are these cool shoes? Yes, they are. Бале, иш дуруст ай. Рақами серо як бор дига бинависен. Are those good boots? Are those good boots? Бале, Дилшод Теҷа, тартиби саволгузорӣ дуруст шид. Ҷавоб. Рақами серо ягон кас ҷавоб мегардонад? Дунё World. Панҷум. Is this nice watches? Дунё World, вақте ки is овардем, дигар watches шакли ҷамъ намегирад. Watch шакли танҳо мегирад. Is this a nice watch? Yes, it is. Мешавад масалан. Дилшод Теҷа, no, they are not good. Бале, рақами се ҷавоби худша ёфт. Дуруст. Рақами чорам дуруст, рақами панҷам дуруст, рақами шаш. Дунё World. Is this good mark? Is this good mark? Is this a good mark бигӯем беҳтар мешавад. A good mark, ба хотир ки шакли танҳо аст, шакли муфрад. No, it isn't. No, it isn't. Бале, дуруст. Black Sea say, are those good boots? Are those good boots? Бале, дуруст аст. Black Sea, тартиби саволгузоритон дуруст аст. Дилшод Теҷи, рақами чор. Are those cool shoes? Are those cool shoes? Yes, they are cool. Бале, дуруст аст. Black Sea, no, they are not good. Бале, дуруст аст. Дунё World, are those good boots? No, they aren't. Бале, дуруст аст. Бале, дуруст аст. Хоб. Хоб, мавзӯи demonstrative дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Аз дарси оянда дар бораи possessive adjectives суҳбат хоҳем кард. Possessive adjectives яъне ҳамон ҷонишинҳои соҳибӣ. Аслан аз рӯи калима тарҷума кунем, possessive милкият мешавад, соҳибият мешавад, adjective сифат мешавад. Агар ихе тарҷума кунем, сифатҳои милкӣ ё сифатҳои соҳибият. Аммо дар забони тоҷикӣ ихе тарҷума шудагӣ нест аз рӯи грамматика. Дар забони тоҷикӣ сифат ҷонишинҳои соҳибӣ тарҷума шудааст. Яъне ҳамон my, your, his, her, its, our, your, their. Хоб, ин мавзӯи пагоҳ аст. Дар ҳамин ҷо мавзӯи имрӯза ба анҷом мерасад. Хоб, касоне ки аз фардо забони туркида иштирок карданиянд, аз китоби Истанбул Yabancılar için Türkçe ders kitabı оғоз мекунем. Яъне аз китоби Истанбул. Is this nice watches? Дилшод Теҷе, шакли ҷамъ намегирад. Watches, watch мешавад, watch. Yes, it is. Бале, дуруст аст. Преселенси Теҷе, ассалому алайкум, дӯстон. Ва алайкум салом, хуш омадед. Муаллим, дарс тамом шуд? Бале, мутаассифона, дарс тамом шуд. Ошхона бо бисмиллоҳ. Ва алайкум салом, хуш омадед, апаи Преселенси. Имрӯза дарс тамом шуд забони англисӣ. Пагоҳ соати 8 ба вақти Москва забони туркӣ аст. Соати 8 забони туркӣ, соати 9 забони англисӣ. Хоб, ягон кас агар хоҳиш дошта бошад барои иштирок кардан, метавонанд ташриф биёранд. Хоб, ягон саволу пешниҳод бошад, ягон ҷои нофаҳмӣ, марҳамат, ё ки ягон ҷое ки мо хато кардем, хоҳиш, моро ислоҳ кунед. Ягон насиҳатҳо дошта бошед, моро насиҳат кунед. Агар набошад, дигар эфира қатъ кунем, то ки вақти мардума нагирем. Дастархони зебо, ман ҳамиҷоюм. Ташаккури зиёд, дастархони зебо. Фаҳмо, муаллим, кӯшиш мекунем. Саломату сарбаланд бошед. Хоб. Устод, раҳмат барои дарс, саломат бошен. Хоб, инаи канали мо бигем, мегзарем ба канали. Ба ҳама хайр, паноҳтон ба Худо, саломат бошен. Ташаккури зиёд, апаи Сумайяхон. Канали ки аз Ошхона бо бисмиллоҳ куҷо шудем? Ошхона бо бисмиллоҳ, канали Ошхона бо бисмиллоҳ 567 шудем. Беҳтарин. Ошхона бо бисмиллоҳ, мо чӣ хел кунем, ки ранги шумо ҳамхе 500-а бигзарем? Хоб, переселенцы, переселенцы тж. Чанд гирифтем? Дилшод тж ку кӣ монда боша, ягон баҳогузорӣ карда боша? Дунё Ворлд агар карда боша, баҳо да дасти ҳамон аст, ака. Переселенцы, ташаккур, бародар, саломат бошед. Акай Муҳаммад, чандӣ гирифтем? Переселенцы тж 122 ҳастем, зиёд набудем ё дар назари ман метова ҳамин қа будем? Дилшод бародар, баҳои шумо панҷ, баҳои Блекси ва аз ман чор, дигарро се. Беҳтарин, беҳтарин. Хоб, канали кира кушоем? Агар ягон кас хоҳиш дошта бошад, каналаша кушоем ябор, яъне ба каналашон дуроем. Бо кӣ буд дар эфири имрӯза? Маълим, ҳеҷ айҷомо намеҷунбем, чӣ кор кунем, пеш равем? Ростӣ, ҳамин саволе ҳаст, ки ман ай чанд касе мепурсам. Апаи Шаҳло пурсидам, мегӯяд, каме хеле камтар сабр талаб мекунад. Рост, ман рости дигар ки дар эфиро ба нияти шавак шавак дигар намедурам, рости, лекин ба нияти дастгирӣ медурам. Ба нияти дастгирӣ медуроем, дастгирӣ мекунем, аммо ба нияти шавак шавак мегӯянд, ки шидам буша, шидам буша, як камтар пас нигаҳ мекунӣ, биромадиам, рафтиям. Ҳоли устод, шумо моям мегузаред, иншоалло, иншоалло. Муаллимҷон, раҳмати калон, саломат бошем, ташаккури зиёд. Дунё Ворлд, устод, кани аймара бинен, чанд обуначӣ дорем ҳозир? Дунё Ворлд, Дунё Ворлд, Дунё Ворлд, Дунё Ворлд 382. Ҳамиқа буден ё ки кам шиден ё зиёд шиден? Ман дар ёд набад чанд қа буден, ростӣ. 382. Хоб, бо кӣ буд имрӯз дар эфири мо? Ягон кас боша, агар хабар кунад. Апаи яи Пенза мегиранд, дар инҷа ҳастен? Хоб, time is gold, супермама, Ошхона бо бисмилло даромадем. Казан тж, апай Казан тж, инаи канали апай Казан тж. Блекси, акай Муҳаммад, дар оянда кӯшиш мекунам. Переселенец тж, агар кӯдакҳо ай съёмкакунӣ монда шудиянд, мегӯянд, оча, бас кун, ҳеҷ кас видеоҳото тамошо намекунад. Не, мекунанд, иншоалло. Видеои пухтупаза зиёдтар тамошо мекунанд ку. Ҳамин ки дастархони зебо чӣ кардагиетон, реклама кардагиетон, яде каса ба филм реклама карда буд. Дастархони зебо ҳаминҷа ҳастен, ҳамин апай переселенец тжра я реклама мекардем. Хоҳиш, устод, ҳамин шуморо дайров карда нашидест. Инҷо мо дигар каса дайров карданем, шумо моро бо як кас дига бо шуморо. Ба хайр, иншоалло, дигар ҷоя пеш рафтан мегӯям. Инаи канали апай Казан тж бисёр одами хубай, дастгирӣ мекунад ҳамаро. Насиб мекунам. Ина апай переселенец тж ки Дастархони зебо ваъда додан, рекламатон мекунам иншоалло. Переселенси ТЖ. Гап нест, бародар, дар оянда муваффақият. Блекси. Дастархони зебо ягон тавсия, ягон тавсияҳо бошанд, ба Переселенс ТЖ-ра битавонед. Каналшон канали хуб да, канали беҳтарин пухтупазу. Дар видеотон чӣ мемонен, апай Переселенси? Тари чӣ мегӯянд, хештег чӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд, тагиву хештег инаи видеотона ман тамошо кардагим. Балеро тамошо кардам, лекин намедонам комментария модан одам, ина комментария мондагӣ будам. Видеои хуб дорем, видеои ганда нест. Чӣ надорем ку, апае ки Переселенси? Тари хештег мегӯянд, чӣ мегӯянд, дар иҷа мебуряку як кабутак. Хоб, ҳо муаллим, апай зебо дастгирӣ бисёр карданд, мо миннатдорем, саломат бошанд. Апай Переселенси, ман видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Тиче, узр, ба хайр аст иншоалло. Хуб, сиҳат саломат ёфтишон, кӯдакҳоро хел омаданд, муҳим кӯдакҳоанд. Апай Переселенси, агар хоҳӣ, ман дастгиритон кунам. Ина бо як нафари дига, Дилшод ТЖ, омода ҳастанд, ки дастгиритон кунанд. Апай Переселенси ТЖ, ошхона бо бисмилло. Зебоҷон, шумо чӣ ҳол дорен? Раҳмат, акаи Муҳаммад. Баъзеш тег доранд, муаллим, аморо да ҳамаш монем, хуб мешавад барои ягон касе ки мекова. Мисол, як кас дар чи интернет, мисол, ягон калимаро мекова, агар дошта бошанд, тез меёванд видеотона. Ин видеоро иҷа нашид хондам, магар канали хидмат бирем, ки дар телефон вақте мехонӣ комментариро, ягон кас комментариро менависа, комментария нава нишон медиҳад, болоро намешавад хонда. Хоб, баъзеш тегдоро хондем. Видеоҳои пухтупаз монед, одам бисёр мешавад. Дилшод ТЖ, муаллимҷон, ман ҳам шуморо дастгирӣ мекунам. Саломат бошед, ташаккури зиёд, миннатдор ҳастем. Худоро шукр, суол, шумо чӣ ҳол доред, апаҷон? Ошхона дунёвор. Устоз, канали мо иншоалло ба наздикӣ аз ҷойҳои таърихии Истанбул маълумот доданай, беҳтарин мешавад. Ҷойҳои сайёҳиро зиёдтар камера кунед, яъне мардум бисёртар ҳамин чизҳои туристиро нағз мебинанд. Карантино тамом шава, ки чизои мо, канали мо канали омӯзишие, не ки карантино тамом шава, хуб, ягон ҷо ки рафтем, мо ҳам ягон, мисол гап, ягон ҷое ки ниёз ба тарҷума дорад, съёмка мекунем, тарҷума мекунем, рӯи дар каналҳо мемонем иншоалло. Хоб, ҳамуро натонистестам, муаллим. Чиро натонистестен? Хештега натонистестен? А дар канали апай Шаҳло ҳастанд ҳамаи ҳамин чизо, тарзи хештегмонишону ёшон ҳастанд. Апай Басир, хуш омаден. Мегум, тиче, мумкин каналшон маҳкамай Переселенсира, намедонам рости, комментариёшон ҳуяй. Апай Переселенси, ягон подписчику ягон меҷумба, ягон, масалан, боло мераванд, меоянд, ё ки фақат дар як ҷой истодагиай? Яъне дар ҳамин ахири, бигем, як ҳафта ё ки як моҳ ягон майда ҷимидеста боша, маҳкам неста, иншоалло рафтан мегирам. Не ки агар бигем, ки наҷмидеста боша, шояд ягон чиз боша. Апай Шаҳлои Наҷмиддин хубтар медонад ки. Апай Васил, хуш омадед. Мегум, чӣ мумкин каналшон хонде. Ташаккур барои дастгирӣ, дӯстон. Хоб, устод, ман як эълон кунам, мумкин? Бифармоед. Бифармоед, дастархони зебо, ягон эълон дошта бошем, бифармоед. Хоб, Басир 91, хуш бошед, ошхона, ошхона. Раҳмат, Зебоҷон, худо ба шукр. Басир 91, дароед, дӯстон, комментҳои ман маҳкам, неким лайк монда мешавад. Ман айнак дорам, мебинам, ки монда лайка. Бале, нав каналтон нашукоида будем, агар хато накунем, дар ми чӣ буд? Видеои кӣ буд? Шерхониш Абдулбасир. Хоб, Зебоҷон, ай чия комментариҳо спам меравад? Бисёри комментҳои видеом спам рафтааст. Топкапӣ дар куҷо аст? Топкапӣ, Топкапӣ. Дунё Ворд, ҷавоб тиҳем. Топкапӣ шумо бо хубта медонед Истанбула. Худамам, устоз, дар як ширкати туристӣ як сол карда будам, як сол кардам, шояд кор карда будам. Беҳтарин, маълумоти туристӣ дошта бошем, беҳтарин. Ҳо, мегрезанд фақат маълим. Бале, бале, Топкапӣ дар Истанбул. Апаи Басир, дастархони идонатонро тамошо кардам, чӯба комментотон маҳкам. Дилшод Теҷиан, фаҳмо. Переселенцы, апаи Басир, сози худакат дарс тамом шид, синфа якҷоя тоза мекунем, баъд меравем. Ҳама каса канали ман биёед, видеои нав партофтам, тамошо кунед, дӯстон. Хуб, ино канали киам хабар бигирем. Канали дастархони зебо куҷо шуд? Дастархони зебо 1250 шуда, мошалло. Беҳтарин, беҳтарин. Дастархони зебо, чӣ хел кунем, ки шуморо дайро кунем? Чӣ хел кадаи, хел тез ба 1000-ро рафтем? Мо якним сол зиёд мешапем, олем ҳами 400 набаромадем. Худата ҳама эълон иҷозат, Зебоҷон, иҷозат напурс. Калиди кабуд, зелёный светофор. Ошхона, хоҳарам, шумо эфир намекунед? Переселенец теҷи, ҳо, ҳатман, апаи Зебо, баъди эфир. Басир 91, ман аз дарси туркӣ иштирок доштам. Бале, одамое ки нав омадиянд, дарси туркӣ фардо соати 8 оғоз меёбад, иншоалло. Ошхона, апаи переселенцы, ният дорам, иншоалло, ба наздикӣ мекунам эфир, аммо беовоз. Дилшод Теҷи, майлаш, апаи Зебо, тамошо мекунам видеотона. Дастархони зебо, ханда, апаи Басир. Дунё Ворлд, ҳамада шабои нағз, ben kaçıyorum. Тамом кардашем, кардашем. Хушомаден, Дунё Ворлд, ташаккури зиёд барои дастгиритон. Хоб, боз то фардо. Кортон аз соати чанд то чандае? Яъне агар соати 8 вақти кортон боша, метавонем вақтшонро тағйир бидем, яъне дарсҳоро пешу қафо бурда мешавад, иншоалло, барои Рамазон тамом шид. Зебоҷон, чанд моҳ шуд каналтон ба тиче? Ман комментҳои ҳеҷ кара намебинам, нишон надодестай, тавба. Чӣ хел, дар эфир, дар ҳамин эфире ки навиштесем, дар ҳамин ҷо ё ки дар каналтон? Дастархон зебо, 4 моҳ шуд, апаҷон. Ошхона. Блекси, шаби хуш, акай Муҳаммад, iyi geceler, Муҳаммад аби. Кори ман аз 7 то 3. Фаҳмо, яъне иншоалло, ки дар вақти кори шумо нест, яъне халал намерасонем. Хоб, майлаш, шаби хуш, Худованд нигаҳдоротон бошад, муваффақу муайяду сарбаланд бошед. Дунёвор, ташаккур, бародар Блекси. Хоб, дӯстон, соат 10 шуд аллакай. Барои одамое ки пага кор мераванд, бо барвақттар хоб раванд. Барои кор рафтан. Агар иҷозат бошад, эфира қатъ кунем. Эфира қатъ кунем, бо пагоҳ соати 8 суҳбата давом медиҳем. Дӯстон, ҳама каса нағз монед. Муаллим, раҳмат барои дарс. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Саломат бошед. Хоб, майлиш, хайр, Худованд нигаҳдортон бошад ҳаматона. Ташаккур барои дастгиритон. Сеҳатманду саломату сарбаланд бошед. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Реҷаи дорем ки Муҳаммад ошхона апай Басир, шумо безопасный режима кушед, комментоя нишон медиҳад. Чӣ хел ошхона? Апай ошхона чӣ хел мекушен чира безопасный режимаш чия бор нафаҳмидам ман. Хай омада хоби хуш дар амони Аллоҳи бузург бошед. Раҳмат ки омадед ва дастгирӣ кардед. Устод, саломат бошед. Дастархони зебо. Ошхона бо бисмиллоҳ. Зебоҷон молодец, хоҳарак. Басир 91 ман худам куштагӣ комментора. Блекси, худоҳофиз ба ҳама. Ташаккури зиёд, Блекси. Худо нигаҳдор. Апай ошхона, апай Басир гуфтасанд ки худшон кушта будиянд, яъне ай система нест айда, бигем худшон куштагиянд. Агар худшон куштагӣ бошанд, бо худшон гирон кардаш метавонанд, агар ҳар вақте ки хоҳанд. Хоб, дӯстон, ягон гуфтанӣ надошта бошен, апай ошхона ба апай Басир ягон гуфтанӣ надошта бошен, агар эфира қатъ кунем. Чӣ гуфтен? Хоб, ба назарам ки биромаден. Хоб, майлиш, эфира қатъ мекунам. Апай ошхона нависест, апай Басир настройка безопасный режим отключить. Апай Басир ҳаминҷа ҳастем? Апай Басир настройка гуфтестиям, безопасный режим отключить. Насим ТВ, салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед, бародари азиз Насим ТВ. Ошхона бо бисмиллоҳ, ҳама ба шаби хуш, хайр. Хоб, ба фикрам апай Басирам баромаданд. Хоб, бо ягон пешниҳод, ягон чӣ боша, бо пага соати 8 иншоалло оғоз мекунем. Насим ТВ, калита намети, брат. Бародари азиз, киштестем, эфира тамом шуд. Дарси англисӣ буд, тамом шуд. Эфира қатъ кардестем. Шумо дар ахири эфир омадем. Хоб, ина ҷамъбастш мекунем бо салому алейки шумо. Ва алейкум салом. Эфира ҷамъбаст мекунем. Худованд нигаҳдортон бошад.